маврид ба зикр аст ки аз соли 2007 инҷониб дар тоҷикистон 4 сентябр рӯзи китоб дар сатҳи баланд гузаронида мешавад. Сарвари давлат зимни гузоштани санги асос ва бунёди китобхонаи миллии тоҷикистон пешниҳод намуданд ки дар қатори идҳои дигар рӯзи оғози сохтмони китобхонаи миллӣ чун рӯзи китоб таҷлил карда шавад ва ин санаи фархонда ҳамасола бо роҳандозии дарҳои кушод дар ин макони илму маърифат гузаронида мешавад. дар саҳни китобхона ҳунарҳои мардумӣ китобҳои мухталиф ба намоиш гузошта шуда буд. дар тадбири мазкур масъулину кормандони китобхона, меҳмонон, хонандагони фаъол ва намояндагони касбу кори гуногун иштирок доштанд. чорабинӣ бо саволу ҷавоб миёни хонандагон оғоз гардид ва ҳар нафаре ки ба саволҳо ҷавобҳои дуруст пешниҳод намуд соҳиби тӯҳфаҳои хотиравӣ гардиданд. воқеан китоб манбаи илму дониш, сарчашмаи дарёи ақл, маҳзани фарҳанги миллӣ, пояи тамаддуни ҷаҳони мутамаддин, хоса оинаи ҳаёт ва калиди дари ганҷи сухан аст. сипас роҳбари китобхонаи миллии тоҷикистон қайд карданд ки ҳамасола дар қаламрави кишвар рӯзи китоб бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил карда мешавад, зеро инсон метавонад ба воситаи китоб ба адабиёту фарҳанг, сиёсату иқтисодиёти мамолики зиёд ошно гашта оламро бо тайёраи андеша сайр намояд. осори адибон низ тавассути китоб то замони мо эҳё гардида олами тафаккури мардумро мисли субҳ равшан мекунад. дар ин баробар дигар меҳмонон низ баромад карда дар бораи китоб маърузаҳои пурмуҳтавои хешро пешниҳоди ҳузур доштагон намуданд. дар ҳақиқат бузургу тавонманд он халқест ки таърихаш, ҳастияш ҳамбастагӣ бо китоб дошта бошад. ниёбони баромади халқи тоҷик китобро ҷавшани ҷон, чароғи раҳнамо, аниси кунҷи танҳоиву фуруғи субҳи доноӣ хондаанд. муҳаббат ва эътиқод ба китоб муҳаббат ва эътиқод ба дониш ва хирад аст. имрӯз нақш ва мақоми китоб ҳамчун манбаи муҳими дониш ва таҳқиқи масоили гуногуни таърихиву сиёсат, иқтисодиёту маънавиёт ва маорифу фарҳанги халқамон беш аз пеш меафзояд.